оё шумо вақти алоқаи ҷинсӣ бо шавҳар дард ҳис мекунед? Ё ин ки мушакҳои коси хурд худ ба худ ҷамъ мешаванд ва алоқаи ҷинсиро ғайриимкон ё ин ки хела дарднок мекунанд? Ин айби шумо нест. Ин дар илм номаш вагинизм аст. вақте ки занҳо ба чунин ҳолат рӯбарӯ мешаванд, онҳо худашонро нуқсондор ё ин ки айбдор ҳис мекунанд. вале ин хато аст, чунки вагинизм ин ба меҳру муҳаббат нисбати шавҳар ё ин ки шаҳват умуман вобастагӣ надорад. ин танҳо реаксияи муҳофизатии майнаи сари шумо аст. шуморо аз хатар, агар айни ҳол хатар воқеам набошад, муҳофизат мекунад. чаро занҳо ба чунин ҳолат рӯбарӯ мешаванд? ин хела сабабҳои зиёд дорад ва якчанд сабабҳояш ин метавонад осебҳои равонии кӯдакӣ ё ин ки зӯроварии ҷинсӣ ё ин ки агар хела падару модари сахтгир доштин духтар дар кӯдакӣ, ҳамин чизо ҳам метавонад сабаб шавад. вале сабаби ҳар як зан аз дигариш фарқ мекунад. ин хеле нест ки ҳамаи занҳое ки ба чунин ҳолат, яъне ба чунин бемории вагинизм гирифторанд, ҳамашон як сабаб дошта бошанд. ва мехоҳам инҷо ҳақиқати муҳимро бигӯям, ки мутаассифона дору барои табобати вагинизм вуҷуд надорад. яъне бисёриҳо вақте ки ба ин ҳолат рӯбарӯ мешаванд, кӯшиш мекунанд ки бо воситаи таблеткаҳо, бо воситаи сӯзанdoруҳои беҳискунанда, бо воситаи ягон намуд свечиҳо аз вагинизм халос шаванд. дар хотир доред, хонумони азиз, ки вагинизм ин бемории ҷисмӣ нест, ки бо сӯзандору ё ки таблетка табобат шавад. ин беморӣ нисбат дорад ба ҳолати равонии мо. яъне ин блоке аст дар майнаи сари шумо, ки ба мушакҳои шумо фармони нодуруст медиҳад. ва яке аз хатоии асосӣ ин аст, ки вақте ки занҳо ба ин ҳолат дучор мешаванд, бештари вақт баъд аз тӯй мегӯянд, ки тоқат кун, ҳамин як бор тоқат кун, баъд хуб мешавад. ва агар ки нашуд, бисёр вақт ҳамон занро айбдор мекунанд, ки ту бетоқативу, ту тарсончакиву, барои ҳамин нашуда истодааст, ё ки ту намехоҳӣ, ту баҳона мекунӣ. вале кӯшиши алоқаи ҷинсӣ тавассути дард ё зӯроварӣ ин ҳолатро бадтар мекунад. мушакҳо зиёдтар ҷамъ мешаванд ва алоқаи ҷинсӣ ғайриимкон мешавад. вале хабари хушам ин аст, ки вагинизм пурра табобатшаванда аст. ин кор бо мутахассис, яъне психотерапия. дигар роҳ вуҷуд надорад. на ягон свечи, на ягон дору, на ягон таблетка, на ягон сӯзандору ба шумо кӯмак намекунад. ягона роҳаш ин психотерапия, яъне ки вақте психотерапия шуд, ин якто машварат нест. ин минимум 5 машварат аст бо мутахассис, ҳатман мутахассиси психолог, сексолог, яъне ки равоншинос, сексолог. ва психотерапия ҳам хел мегузарад, ки ин мутахассис ба шумо дору наменависад. шояд ягон доруҳои оромкунанда бале, вале дигар доруҳо наменависад. фақат шуморо кӯмак мекунад, ки аз он осеби равонӣ, яъне аз он блоке ки дар майнаи шумо вуҷуд дораду ба мушакҳои тази коси хурди шумо фармони нодуруст медиҳад, ки онҳо дар вақти наздикӣ ҷамъ мешаванд ва шумо наметавонед дуруст ҳамхоҳӣ карда, ҳаминро кӯмак мекунад, ки шумо дарк кунед ва бартараф кунед. ва ҳамчунин дар вақти психотерапия практикаҳо дода мешаванд, яъне ки тамринҳои махсуси психологӣ, роҳҳои ором кардани бадан ва ғайраҳо. ва ҳамин чиҳо кӯмак мекунад, ки зан метавонад пурра аз вагинизм раҳо шавад ва алоқаи ҷинсӣ бо шавҳар на сарчашмаи дарду нороҳатӣ, балки сарчашмаи ишқу муҳаббату лаззату якдигарфаҳмӣ шавад. барои ҳамин азизони дил, агар шумо ба ин ҳолат рӯбарӯ шудед, ҳатман дар WhatsApp ё ин ки Telegram ба ман нависед. ман шуморамро зери ин видео мегузорам ва мо дар ҳолати умуман махфӣ, яъне ки гапи шумо ба ҳеҷ кас гуфта намешавад, аз тариқи телефон ман ба шумо кӯмак мекунам, ки шумо аз ин ҳолат халос шавед. вале дар ёд дошта бошед, ки психотерапия ин якто консултатсия нест, азизони дил. яъне бо як консултатсия
намешад ин масъалаи шуморо ҳал карда. Минимум 5 то консултатсия дар кор аст. ҳар сари 2 рӯз 3 рӯз ҳамихел мо суҳбат мекунем ва машқҳое ки ман медиҳам вазифаи хонагии шумо анҷом медиҳед ва иншоалло бовар дорам ки натиҷааш хуб мешавад. азизони дил, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед. бисёриҳо бе обуна шудан тамошо мекунанд видеои маро. агар ҳамин коре ки ман мекунам, видеои ман агар ба шумо маъқул аст, ягон фоида меорад, хоҳишан маро дастгирӣ кунед ва ба канали ман аъзо шавед. лайк ва комент навистанро фаромӯш накунед.